салом арз мекунам ба кулли тамошобинони барномаи имшаб лайв. Ман саломи махсус мерасонам барои нафароне ки дӯст медоранд мусиқиро ва саломи аз ҳама калонтар барои нафароне ки дӯст медоранд репро ва махсусан эҷодиёти ин нафаре ки имрӯз меҳмони мо аст. Рости гап, агар 2 сол ё 3 сол пеш ман рост гуфтанро дӯст медорам, барои ман мегуфтанд ки баронро ту бояд ба барномаи даъват кунӣ. Ман мегуфтам не. Рости гапро гуфтан лозим аст. Қабул. Ман мегуфтам ки не реперони машҳуртар ҳастанд. Бах 84 аст, Мастер Исмаил, М1, дигару дигар. Вале вақт ҳама чизро нишон медиҳад ва вақт довари ҳақиқӣ аст. Ва барои ҳамин вақте ки имрӯз репери машҳур дар Тоҷикистон айни замон ки аст мегӯем, фақат як ном аст, барон аст ва дар наздикӣ ягон нафар нест. Ин чиз ҳақиқат аст. Ба пешрафт доим ростқавлона нигоҳ кардан накор, фақат росташро гуфтан лозим аст. Салому алайкум тамошобинои канали Акаи Мубориз. Салому алайкум мухлисои репи тоҷик. Салому алайкум бародарое ки мода бовар карданд. Раҳмат шумода ки сабаб шудани мо ҳамин курсида нишастем. дӯстони азиз, муроҷиат барои ҳар яки шумо пули худро эҳтиёт кунед, яъне ки сарфа кунед. Барои чӣ? Барои ин ки ҳаст замимаи махсус бо номи Май Бабилон ки тариқи ин замима шумо метавонед дар қисмати айкупон ки дар он ҷо беҳтарин пешниҳодҳо ҳам аз мағозаҳо бо тахфифҳои муайян, ҳам аз тарабхонаҳо, кафеҳо, аз ҳама ҷо воқеан ҳам купонҳо бо тахфифи муайян аз 10% сар карда дӯстони азиз то 50, 60, 70% қариб рафтааст ва шумо метавонед ки пули худро пеш аз ҳама эҳтиёт кунед тариқи замимаи Май Бабилон, махсусан дар қисмати айкупон. Ман худ ёзди барои шумо нишон медиҳам. Мана дар телефони ман ҳаст, нигоҳ кунед. Баъзе ҷо 10%, баъзе ҷо 55%, баъзе ҷо боз зиёдтар. Айкупон аз замимаи Май Бабилон. Вавилон Мобайл замимаи Май Вавилонро муаррифӣ мекунад. захираҳои нақшаи тарофавиро назорат намоед ва хизматрасониҳои нав пайваст кунед. судмандтарин харидҳоро бидуни баромадан аз хона анҷом диҳед. аз муфидтарин тахфифу пешниҳодҳо истифода баред. тавозун пурра кунед, барои маҳсулоту хизматрасониҳо пардохт намоед ва ё ба дигарон маблағ интиқол диҳед. бо Май Вавилон олами имкониятҳои нави рақамиро кашф намоед. қобили дастрасӣ дар Play Market ва App Store. жанре ки асосан ту дорим, масалан равияе ки гӯем андеграунд аст, ин репи аст ки репи бисёртар репи кӯчагӣ аст, масалан стили кӯҳнатар аст, дигару дигар, яъне ки репи сиёҳ. Мухлисе ки репи андеграунда гӯш мекунад бисёр серталабанд ва каман. Хуб. Кам дар Тоҷикистон репи сиёҳро гӯш мекунанд. Мақсад редка мешавад ки ягон заведение дар бидрои андеграунд хондаиста бошад ё ки мо қатъи шумо дар пеши якай вақти пересикатсия мекардем, ҳамун вақтҳо мумкин фаҳмидагин ҳамун ҷада ки ҳамин фалон одам аяд так трек мумкин гӯш наха бошем. Лекин мо кӯшиш кардем ки равияро алиш накунем, камтарак дигар тараф бигирем ки ин чизомона гӯш кунанд, баъд архивмона бикунанд то што мо чӣ хеле читка дорем ва чӣ чизо карда будем. Шумо тавассути таронаҳои муосиртар хостед ки бо аламун жанре ки шумо аз аввал кор мекунед шинос кунед аудиторияро. Мақсад магазин монда борои маҳсулотҳоеро авардем ки клиент дошта бошанд. ин маҳсулотҳое ки бигем мода маъқулана мехоҳем ки иё машҳур шаванд, ай ҳамиё ҳам назар кунанд, харид кунанд. мо репе ки шумо ҳозир мехонед барои шумо писанд аст? Чӣ хеле ки андеграунд маъқулайма ё маъқулум неста ине ки ҳама касе ки чӣ дар ютубай, чӣ дар репай, ҳамаи саъю кӯшиш мо барои лояй. ҳама бояд сум кор кунад, ҳама бояд машҳур барои чӣ мешавад? Барои ки сум кор кунӣ. Ва ман ҳам қашан фаҳмидам ки хати аудитория кор кардан дар кор ки пага билетта бигиран консертет биан ҳам қашар дода метавонам. Ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҳаст аудитория ки гӯш мекунанд, дӯст медоранд, аммо наметавонанд ки як чипта муайян ба консерт. Ҳаст аудитория ки гӯш мекунанд, талаб мекунанд, е фалон трек нахел биброр, фалон трек да фалон одам фалон чӣ бугӯ, фалон чӣ намёкте ва дар комментария медоранд ақоратат мекунанд. Масалан, ман аз кадом лиҳоз гуфта истодам ки шумо шӯҳратёр, як соли охир ягон репери тоҷик чунин аз назаргузаронӣ дар YouTube надорад. Масалан, наворҳояш, сурудҳояшро чунин тамошо намекунанд, чунин зиёдам гӯш намекунанд. Шумо чунин шӯҳрати беандозаро сабаби асосиашро дар чӣ мебинед? Асос Бориҷон, сабаби асосиш ҳама да аёнай. Мақсад
точкаи зур ёфтан дар кор дар центр магазинои кардан дар кор ҳамун точкаи зури центри ма Абдурозиқай пешаи Абдурозиқ яди навори биромада буд мумкину темоодам биёем во биромада будан ито хайпам хеле хайпи максимум буд ки як рӯзда миллион як рӯзда видеои 31 минута ва дар сармон идея зад ки Абдурозиқа бояд берем Абдурозиқа овардане будем қати як репери дига сурудиш мондане будем ки мақсад баъзе одамо признаватиш накардан ба гуфтам чиба қати ма хидм накунам дар гӯшаи хаёлам набуд ки қати Абдурозиқ ягон суруд кунам ма яъне шумо сабаби асосиро дар шӯҳрат пайдо кардан масалан шӯҳрате ки мисол гуфтем шумо аудитория доштед пеш машҳур будед не ки аудиторияи муайян буд ҳозир ҳама мешиносанд мақсад сабаби ҳама шинохтан и Абдурозиқай замимаи хумо перевода бисёр хуб аз тариқи ин зами метавонед шумо маблағҳои худро ба дилхо ҳамёнҳои электронӣ аз қабили Humo Online, Megaphone Live, Alif Mobi, Yandex Densi, DC Wallet, Kiwi ва дигару дигар онлайн ҳамёнҳо яъне ки кошелёкҳои онлайн метавонед ки ирсол кунед бисёр қулай бисёр бароҳат ва пеш аз ҳама бисёр осон Humo переводы дар суҳбате давом мекунед ки нисбат ба сурудҳои муқаррарии жанри поп реп ҳақиқатро мегӯяд ман мехоҳам ки ҳаминро шарҳ диҳед агар творчествои маро аҳамият додагӣ бошен ё ки баъз одамое ки гӯш кардем бале лекин масалан суруди попам медонад ки масалан ягон проблемаро гӯяд ё ягон чизро хонад ва ба основном ма қати бисёр санъаткорро шиштагим мегӯм мусиқӣ кунен гуфтан ки агар мо мусиқӣ кунем мо ай туй мемонем мақсад репер фикри туя намекунад репер бояд як мусиқӣ кунад ки дарди дили ҳами халқа ақаллан дар чорчӯбаи муайян ҳам чорчӯба набаромада гуфтан бигира мақсад ма баъзан вақт сурудҳои попам ихе мебинам ки қулфи гиребонатро боз кардам буса кардам аз лабонат и дар назари мухлисон наметавон мақсад а вақти репер гӯяд ки ман лаво тамуча кардам уша ман гуфта наметавонам ба репери қилфи гиребони туро яъне ки реп шуду равшантар мефаҳмад мо ба забони фаҳмои ҳамун мардум мегем да барои ҳам ма даъво кардам ки реп ҳақиқата реп вобшим реп худаш суташ рост гуфтан даъво мекардам агар аҳамият дода бошед як мобайн тоне ки реп камтар бо поп омехта нашуд масалан бисёр вақт ҳозир таронаҳои шумо доред ки масалан нигоҳ кунед мобайниш R&B бале ин 100% масалан дар нота хондан мисли суруд хондан мекунед жанри поп то омехта нашуд ва машҳур нашуд як замоне буд ки андеграунду масалан ҳамун читкаи тозае ки мегӯянд одатан ҳамун чиз машҳур буд ҳозир умуман тенденсия яъне ки муд дигар чиз шудааст назари шумо ба жанри реп чӣ гуна аст назари ман ҳозираш дар репи тоҷик ҳамие ки мо тоқа барои Тоҷикистон реп кардастем ман мехоҳам ки мо буброем ай граница буброем бигзор забонмон нафаҳманд ман вообще нафаҳмам Дэдди Янки чӣ гуфтесай ман нафаҳмам Эминем чӣ гуфтесай не ки читка панч флоу бошта ман качат мекунам ё ки мусиқиҳои нави ки ҳозир американсоро ман гӯш мекунам рақс мекунам ҳамақа мегӯм ки реп ҳозир дар сатҳи олӣ нест чихе баъзе сарояндаҳои эстрадаи тоҷик ҳастанд ки берун ай ҷумҳурӣ ҳам гӯшшон мекунанд репа и хеле оли гӯш намекунанд репи тоҷика ман мехоҳам реп қатъи эстрада мусобиқа кунам бигзор ягон ҷода коллаборатсия кунанд як репер қатъи як сароянда қатъи репер ман тарафдори ҳамин чизоям вақти конкуренсия аст пешравӣ мешавад ва ба фикри ман реп ҳозир дар уқа сатҳи баланд нестай ва ман мехоҳам ки оянда чӣ хеле ки реп дар пеш качат мекарданд оянда дар реп рақс кунанд чӣ хеле ки як репери машҳури амрико мегӯяд аз сарояндаҳои попи мо киро гӯш мекунед шумо рости гап баъзан вақт Шабнами Сурайёро гӯш мекунам баъзан вақт Дилшоди Файзллоро гӯш мекунам Хайриддини Шарифа гӯш мекунам як суруди Дамирбека гӯш мекунам мо ки припевша кавер кардагем дар як суруд монқати Абдурозиқ Дунё ҳар гуна чизе ки писанд омад гӯш мекунед ами чизе ки актуалия мардум гӯш кесаем гӯш мекунам музыка кага Фаридуни Хуршеда гӯш кардагем байдоша Сафар Муҳаммад баъзе байдоша бо сторис мекунам мемонам мерам мақсад гӯш мекунам маъқулай ма мақсад ҳамин одамо чизои зур кардастанд як чиз барои ҳамагон шавқовар аст ки реперон бо ҳамдигар бисёр шудааст ин чиз тариқи видео муроҷиат ҷанг мекунанд ва ҳамдигарро танқид мекунанд баъзан дашном ҳам медиҳанд ё ин ки масалан батлам мегӯем шумо ба ҳамин чизҳо тарафдор ҳастед ё ин ки не вақте рӯбарӯ батл мешавам муорибаи сухан мешавам ман чиза тарафдорам барое ки рӯбаруи вақте ки видео вақте видео и чизо да ман тарафдор нестам махсусан ҳамин тарафи ма бигем ҳамин соли гузашта ва саршавии ҳамин сол ман намедонам як
200-300 та видео обращение шид видео кардан не ки ман тарафдор нестам каси қатъиян кас проблемаи шахсӣ дора метуна ба буран масъалааш набинана дар видео хучуна шарманда накунан мобайни мардумда тарафдор нестам батлда тарафдорум якдигара пас задан видео беасос тарафдор нестам ҳозирам фаъолияти блогерӣ шумо доред ё ин ки не фаъолияти блогерӣ як муддат бигем пауза кардагем фақат мусиқӣ давози қапидагем сах блогерӣ ва якчанд проектҳо дорем ки иншоалло ояндаи наздик фаъолияти блогерирам пеш мебарем идеяи сарпарастии абдурозиқ аз кӣ буд ва чӣ гуна ин чӣ сурат гирифт марости гап я даврае да будем ҳамун давра ки мақсад хона тинҷ будам масад не ки масъалаи худ монда бисёр қинӣ буд қатъи бачаҳо мешиштем фикр мекардем ҳамин видеои ҳамин бача биромадак чӣ гуна ин видеоро пайдо кард тов мехӯрд ҳамин поискода тов мехӯрд ва ман як рӯз сторис кардам гуфтам ин бача гиҷодай ягон кас мада ёфта метавона ҳамира бачаҳо идея додан ва мусафеди падарам гуфт ҳамин бача кабра биёр возможност дорим мақсад агар не ҳичи возможност надоштум таваккал ба худо як мошин доштум хай бензин дошт ҳай кардам рафтам ва идеяи ҳамин случайно дар сармон омада роҳи кардем як шогирда рафт видео кард видеоро қабул кардан видеоро бировардем дар ютуб ва ваъдаш кардем ки мерем миёремш дар аввал рафтем тарсид қатимон биахидаш то амакиша қатиш овардем қатимон амакиш 3 рӯз чишт гуфт ай модар шумо хушрӯ нигоҳш мекунед ман рафтам ва сар шидака бисёр кор накардем дидемаш бачаҳо гуфтанд ки овардан дар кор гуфтам овардан дар кор миёрем тамом масалан ҳозир бисёри нафарон дар интернет бисёр вақт мегӯянд ки ин як чизи аллакай нав нест барои шумо шояд ман ягон 2000 одам бошанд ки ин гап ки гӯё ки шумо пули вайро мехӯреду дигару дигар ба фикри шахсии ман агар инсон чӣ қадар меҳнат кунад ба хӯрдан ҳам ҳақ дорад зеро ки ин чиз дуруст аст зеро ки ин як фаъолияти продюсерӣ аст ва дар ин чиз ягон чизи бадӣ дида намешавад аз кадом лиҳоз аз он лиҳоз ки абдурозиқ метавонист ки дар ҳамун қишлоқ монад якон мегуфтанд ки ҳа садои хуб дораду дар назди бозор тарона иҷро мекунад ягон нафар мебинаду дилаш месӯзад масалан коре ки шумо кардед гирифтед овардед ӯро ба ин ҷо кӯмак кардед нигоҳубин кардед ва то ҷое ки ман медонам айни замон ният доред ки табобатам кунед ва баъди ин масалан ягон фисад ё масалан бо тақсимот бояд ки бошад ин чизам дуруст аст сумои абдурозиқа барон хурдестай ҳамин гапай ман нисбати ин чиз ягон чи гуфтан намехоҳам барои чи барои он ки вақте ки марамат ихлаки аккаунти абдурозиқ вақте мо кушодемаш ҳозир 295 000 подписчик дорам чӣ рекламае дар аккаунти абдурозиқ мешавад барои абдурозиқай абдурозиқ гудак нест абдурозиқ ақлиш як хел 20 солода ба ақлай абдурозиқ ҳамаи чиза мебина мо бе абдурозиқ ягон ҷо намерем мо ягон кас қати шартномаи крупни надорем ки мақсад мо бигем шартнома дорем абдурозиқ намефаҳма қати корхонаи шартнома дорем абдурозиқ ҳам мебарем қати мон ки на лицои компанияи мо абдурозиқ ва касе чизе мега намега ҳами ай ҳама муҳимаш падару модари ҳама одам розӣ боша бале розӣ набоша ӯ фарзандшон омада 1 сол дар дастам наметам агар шумо гиредам ман фикр мекунам ки дуруст аст ин чиз барои чӣ ман фаҳмондам мақсад чизе мешава ҳамун команда ҳамун командада тақсим мешава нигоҳ кунед як нафаре аст ки ӯро бояд наворбардорӣ кунад як нафари дигар аст ки монтаж кунад як нафари дигар аст ки хонаи вайро гирад ин ҳамааш харҷ аст яъне ки 2 ҳафта 3 ҳафта 1 моҳ 2 моҳ не ки баъдан ин чиз харҷ дорад моҳи мешава ки мо расходамона покриват мекунем худмон сум намегирем не ки отаи абдурозиқда суми ҳами муайяна роӣ мекунем ки забон кӯтаҳ нашем ҳозир карантина ягон кор нест нав аки реклама бошидеса нав 3 моҳ карах буд 3 моҳ бигем ҳамун 5-6 нафар кор ма як хонада маҳкам буд абдурозиқа бояд нигоҳ кунӣ анаферону эрга то дору то ҳамаша мо мекардем ки што бай хона ҳеч ка набурӯя и харҷа мо ягон ҷо сум намеомад дополнительно монетизатсиямон ё мегирифтем ё ки шартномаҳои замарозӣ чидаган ва мо розӣ кардагем амодама бо иншоалло бо табобат чам мекунем байни шумо ва абдурозиқ ягон контракт ҳаст шартнома нест ягон шартнома нест ҳама чи соф бародарона ҳама соф бародарона фаҳмо то ин ҷониб гуфтед ки мо ба падараш доим пул равон мекунем гуфта метавонед ки то ин ҷониб чӣ қадар пул равон кардед то ин ҷониб хеле сумай тахминан мақсад ҳамин моҳҳое ки кор нест ку мақсад абдурозиқам 3 моҳ шид ягон бай набароварда ай 5000 болош роӣ мекунем ҳар моҳ яъне ки то ин ҷониб шояд ки 100 000 сомон ё зиёдтар ҳам шуда бошад абдурозиқ хача мепурсӣ беҳтарин
конкурс кардани мошинҳо, яъне ки мо розыгрыше ки шумо мегузаронед, бозии бурднок мегӯем ва баргузор намудани чунин бозиҳои бурднок барои чи аст ва мақсад аз ин конкурс дар чист? ростига бия конкурс карда будем да машина мо ҳамчун таблиғгари ҳамун конкурс будем. Конкурси дигар касай ва мо как лицо ҳамун маблағи муайяни худмона мегирем барои чихеле ки мо кор монаем. Чихеле мега ку шумо барои лайк кор мекунем. Правильно, мо барои лайк просмотр кор мекунем. Кори мо ҳам меай. Кори шумо комментарияда флудит карданай. Ҳамун конкурса мо реклама кардем, муддати чанд қа таблиғот кардем ва мо байнда одамои пайдо шуданд ки гуфтанд конкурсона накардем, видео кардан, видео ответ додан муда. Гарчанде ки медонистанд ки конкурси мо нестае, мо ҳамун конкурса таблиғот мекунем. Ҳамун одаме ки конкурс карда канал дора, видео шуда ки конкурси май одамо, яъне ки аз ин чиз барои шумо маблағи муайян медиҳанд. маблағ муайян метам. Шумо ҳамин бозиро мегузаронед. Албатта. Фаҳмам. 13 июни ҳамин сол навори нашр кардед ки инстаграми шуморо шикастанд. Он чӣ шуд? Рости гапи хеле шид. Отам чи сториси ма кадом ҷурайша нишон додестам. Гуфтам ҳама чиза ҷурота нишон додан мегирад да изо мекашам. Гуфтам оз историяма скрит мекунам. Гуфт баги поли блокам ки бачам. Ваъда дадем. Душанбе дарастим отам фровардам инстаграм ха ҳуви мекунам мега ки шумо даромада наметонед. Инстаграма взлом кардан. Оказывается майл дошта боши, Gmail не, ма майл қатиб. Майл та легко взломад мекунан, через майлат инстаграм та да номи худшон мекунан. Баъдан инстаграм взломад кардам, як кас да WhatsApp навиштан мегирам, мебинам ки номером аста ку да инстаграм. WhatsApp да навиштан гирифт я турк. Қатиш суҳбат кардем, ба хубӣ нашид, ба ҷанг нашид, ба чӣ нашид. Гуфтем биё инстаграма мехарем. $200 додем, ай турк карташ да рой кардем, номио чаш қатӣ, намедонам чаш буд, занаш буд. Рой кардем, сума получат кард, кода надод. Гуфтам тамом мо да кор надорем, мо ҳама одаме ки карта да код дорем, мо ҳам да код дорем, ки деона шид. Гирифт кода рой кард, инстаграма вастанавид кардем. 250,000 буд, 240,000 шид. Бо кор кардем, активност нишон дадем, 250,000 шид. Бо взломад кард, бо гирифташ. Мега ман нестам, маг накардам, май хел, мау хел, мара сум бутен, ма созиш кардам этим. Нашид ами одамои дар корира бировардем, рафтем ёфтемаш. Ай Турция. Хош. Видео обращение мекунем, мега бахшиш мепурсам. Мо гуфтем мерем посольство, менависемеш, мо дорем ку номи фамилияи касе ҳаста, ҳаму аёхи через ҳаму ёфташ мешава. Худ чанд нишон дод, видеошан нишон дод. Изорамон мекуна ки ма любой хизмат да қатитонам, ҳаму чизот начикнен. Мо гуфтем тумора лезина ки ҳамун хизмати тумо дар кор нест. Яъне бахшидем. Ҳа, бахшидемаш. Савол аз реп, чанд фоизи мусиқиҳоятонро аз интернет мегиред? Ай вақте ки бигем канал шудагем, ягонташа интернет намегирем. Ай интернет я музика маъқул мешава, ҳам музикаро гӯш мекунем, ҳамда монанд мекунем. Ози масалан шумо машҳур, пул ҳаст, ягон мушкилӣ нест. Инсон камтар танбал мешавад одатан. Вақте ки ҳамаш хуб аст. матҳои реп шуморо ягон кас менависад дар ин вақту ё ин ки мо ай вақте ки канал шудем, якам қати шаҳриёр гуфтани гап кор мекардем шахир ва матномона як ҷоя менавиштем. Имон якдигар монда мотиватсия медодем. Я текста навиштем, иҷа шабои нахеле кунем. Не текстое ки мақсад хидмдан андеграундан хидм мекунем ва текстое ки мусиқӣ карданем. Местем қати сиёвуш. Як коргар қати ҳаму кор мекунем. А так бигем ягон кас текст бихарем, хеле намекунем. ба фикри шахсии шумо хубиву бадии репер дар Тоҷикистон дар чи аст? Масалан репер шудӣ. Хубиш чи аст, бадиш чи аст? Бадиш ҳамеае ки то машҳур шиданта фақат расход мекунӣ, хонагиёро ғам метивӣ, ба иззати нафс як касга мерасивӣ, ура ҳар чӣ гуфтан мегӣ. Ошиқихон бошӣ, ҳамун аруста ғам метивӣ, андеграундхон бошӣ, ҳамун як одаме ки вабше дар бораи ту намедона ки итне ки фақат ҳар як гапша қабул мекунӣ ки гӯё тура дис задестай вай ответш дода мегирӣ. Хубиш ҳамое ки вақте мефаҳмӣ ки ҳамин сфераро бояд фоиданок истифода барӣ, вақте маблағ омад фоидааш ҳич нама ай бахилӣ ма репериш дегим, ҳам синфом реп мехондан, ман гуфтам нахо шумо ҳам реп бихонед, нахо реп кунед, нахо мардак реп хондед. Баъд реп хондам, баъд тексти дига каса хондам. Ҳамун якум текст ма рафтам, ҳам 8 мисра як ҷурам. Ай садо нахондам, рафтем ва ҳамхе рафтан гирифтем. Хубиш кам ай. Хубиш кам, бадиаш зиёдтар. Ягон касе ки мақсад мусиқӣ кардани мехоҳад ки репери машҳур шава, барои арӯсша он гап тема дошта боша, хубиш бурава ҳамун арӯсша бига. Барои ки бисёр шудагиай қиинай биромадан боло. 1.5 сол мехонӣ, баъдан арӯсат 1.5 сол намешава. Нама дар соли 2010 реперам. дар бораи арӯс хонданро мегам. Хай мехонӣ ки баъд
мегӯи ман туитам мерам вайрон мекунам ҳеҷ чизо дар кор нест мақсад гуфтан дамобаи халқи ота очаш гӯш мекунанд хид мекунанд раҳтам мегиранд дар эҷодиятон як суруд аст дар бораи Шабнами Сурайё. гӯё ки шумо дар он ҷо изҳори муҳаббат кардед ба Шабнами Сурайё. и темаи хеле шид я бародари ма дар бораи манежа давлатова хондаги Хуш. паблик чат доштум вайберда апрос кардам гуфтум мехоҳам дар бораи Шабнам я реп бихонам хеле не ки ман қати Шабнам ягон фит кардан бихом ё ки ягон чи ман байдам да мегӯм ки ман намехоҳам фит кардан қати ҳаму байда апроста ҳама бихом ҳама хе рафт Хондед. хондамиш дали худаш дар трекш аз барон Шабнами Сурайё вақте ки дар бораи Шабнам хондед Шабнам бо шумо ҳамсуҳбат шуд ба фикрам чӣ гуфт Шабнам? миннатдорӣ баён кард ки қадар вақта сарф кардӣ яъне ки гӯш кард барои писанд омад. ҳозир боша Шабнам мегӯяд ки ман мухлистонам бисёр хуб вақт ҳама чиро иваз вақт ҳама чиза нишон медиҳад ва ҳар як одамо мегӯянд ки дар ҷон аҳамият надиҳад он каса пеш бира чизои зур кеси ҳама фаҳмидем ки дар ҷангал шеро ҳурматат кунанд шағоло мехоҳанд чӣ кор мекунанд уш ниваж не барое ки одамои дастҳои не ҳурматат кунанд баста дар реп ва дар ҳамаи соҳаҳо дар мусиқӣ ҳам бисёр аст ки масалан вақте ки ҳамкасб аст инсон хоҳ нохоҳ ягон тезитун мешавад яъне ки ягон кас барои он кас писанд нест реперон айни замон чӣ хеле гуфтем бисёр ҳастанд яъне ки на ҳама машҳур шуда истодаанд муносибати шумо масалан бо бах 84 бо М1 айни замон нигоҳ кунем ду репери машҳури дигар онҳо мебошанд чӣ гуна аст айни замон муносибатам қатъи баха ҳама хелае ки як соли 2014 хеле муносибати хуб доштем акун маъноеро надорад ки ҳозир бадай муносибатмон ҳозир қатъи баха ягон ҷо бинем салом алейк мекунем тамом ин чӣ маъно дорад на хуб на бад ман мехоҳам ки хуб шавада ҳозир и хелияй ман бахара дар тамоми ҷо худашдам гуфтагем ки бахи 84 сабаб шидагае ки дуюм бор репи тоҷикда пропуск шидагае барои саҳнаи калона ира мегӯянд каҷ бишин рост бугӯ исмоил қатъи барои як трек гапомон гирехт ва трек ки бахти як трек кардагӣ буд қатъи али мара гуфт бихон ман тайёрш кардам хондамаш фаҳмидам ки ҳамун припев қатъи ҳам минус қатъи М1 хондаеш ва ман бахти да претензия кардам ки байнда даромад нофаҳмӣ кард фаҳмондемаш фаҳмид ва бо дидемаш гуфтемаш якам ҳалол набошӣ гуфт ҳама 100%. Мақсад ганда нест хубам нест ганда нест хубам набоша яъне ки шумо мехоҳед ки муносибати наздик дошта наздик дошта бошем ман метавонам бигӯм акоан не ки бо мехонам ки хе ба дили пир бигӯм ки амво акоан не ман тарафи хидмам ман 100% ман тарафдори сулҳам ҳама тарафдам ман хидм дилам пира иншоалло любой тарафишда не ки ман тарафи хидм бигӯм ки як ё бигӯянд ки не ча гирифтагия қатъи мо нестай ман намехоҳам иша ва ман гуфтанем ки мехоҳам ки хуб боша ман бо мегӯм ки баха сабаб шидагае ки реп саҳнаи калон биромагае ва баха дастойнае ки ҳама ҳурматш кунад ба хотире ки арзанда нест исмаилам арзандае не ки дар назари ман баха агар исмаили баха бигӯям ман мегӯм баха гарчанде ки исмаил намояндаи тарафи мо ай бисёртарак исмаил зура исмаила мегӯянд кароли реп ман ягон претензия надорам майла каролай яки баха ба фикри шумо зуртар баха зуртарай саволи дигар 2 соли ояндаи Абдурозиқу Барон Авлод медиаро чӣ гуна тасаввур мекунед баъди 3 моҳи паузае ки мо ҳичи накардаем хуш аллакай 5-6 та проекти тайёр дорем ва 2 соли оянда мо мехоҳем ки как продюсерский центр бишем хуш яъне ва лицҳои нава ҷалб кунем ба хидмону чӣ хеле ки бозӣ кардастем баъзе додарора ки уже миллион гирифтесанд миллион и шӯхӣ нест дидам аллакай бале ва оянда як компания чӣ хеле ранги газголдер ёки ранги Blackstar я лейблиш ба қуввати шавем ки айш мамлакат берун муаррифӣ карда битонем як соли оянда иншоалло ки нақшҳои вазмин дорем нақшҳои хуб дорем ва мухлисои реп калон шидестанд ва мухлисои навош пайдо шидестанд ва мехоҳам ки пага биган гудако ки Авлод медиа биромада чӣ хеле ки ман ҳозир смела гуфтам ки баха саҳна овард репа ва оянда бигӯянд ки барон репа бо баъди баха бо муаррифӣ кард бисёр наст як нуқтаи дигар масалан ютуби шумо айни замон хуб кор мекунад инстаграмам хуб кор мекунад ҳар гуна реклама мекунед дар инстаграм дар ютуб фаъолияти шумо айни замон ҳамин аст шумо дигар кор надоред дуруст асосан ҳамин чиз аст бале қай ҳастанд чизои майда не ки асосаш ҳамин дар як моҳ шумо чӣ қадар маблағ кор мекунед монетизатсия 15 000 сомон
خوش اینستاگرام چی خبر اینستاگرام خودتون اینستاگрам او شرکتی که ما رکلامش میکنم فوتبال را مقصد عبدالرزاق نداره او را ما از خودتون را گفتم صحیفه شما 15000 دیگه او بهترین 15000 دیگه او و یک ستوریس ما پروست استوریس ما 1000 سومونه بسیار خوب این مهم است زیرا که بسیار نفران فکر میکنن که مثلا تو یک اندازه این پیار است پیاریسیو میگن دیگر نه که من در اصل مثلا مراجعت میکنم میگم که از این چیز واقعا پول کار کردن ممکن است اینم یک سمتی است که پیشرفته ایستاده است و نفری که واقعا اودیتوری معین خود رو دارد هم نفرانی که میخوان که این یا محصولات خود تبلیغ کنند و هم کوفته یافته میبینن شرکتی وавилон мобайл замимаи навро бо номи My Babylon пешниҳод мекунад. Ин замима бисёр ҳам хуб аст. Тариқи ин замима шумо метавонед ки ворид шавед ба утоқи шахсии худ, яъне ки личный кабинет. Дар ин ҷо метавонед ки тарофаи худро нигоҳ кунед ки чӣ гуна нақшаҳо дорад. Ҳамзамон метавонед ки аз хизматрасоҳои гуногун пайваст шавед ва пеш аз ҳама метавонед ки тариқи ин замима ворид шавед ба e-commerce ва дилхо маҳсулоти лозимаи худро харидорӣ кунед. Ҳамзамон аз пешниҳоди воқеан ҳам фоиданок ва ҳамзамон тахфифҳои воқеан ҳам калон аз iCoupon метавонед истифода баред ва ҳамзамон метавонед ки маблағҳои худро ирсол кунед, кредити худро ҳам пардохт кунед. Ҳамаи ин тариқи замимаи My Babylon аз ширкати вавилон мобайл мебошад. Вавилон Мобайл представляет приложение My Babylon. Контролируйте ресурсы своего тарифного плана и подключайте новые услуги. Совершайте самые выгодные покупки, не выходя из дома. Воспользуйтесь выгодными предложениями и скидками. Пополняйте счета, расплачивайтесь за товары и услуги или перечисляйте средства другим. Открой для себя мир новых цифровых возможностей с My Babylon. Доступно в Play Market и App Store. мо близ дорем, близ пурсиши кӯтоҳ. Ман тақрибан 10 саволи кӯтоҳ мешунам, шумо кӯтоҳ ҷавоб медиҳед. Шаҳр додан лозим нест. Ду репери тоҷик. Лаббас Слим. Бисёр нақс. Ду сарояндаи попсаро. Шабнами Сураё, Фаридуни Хуршед. Ду дӯсти санъаткор. Ҷазир Индас. Садон Сиёвуш. Бисёр хуб. Ду шабакаи YouTube ғайр аз Авлод Медиа. Нигматов Хуш. ва Товид Битса. Ду номи суруд ки барошо писанд аст. Дунё Диёри Арҷманд. Ду китоб. Китобое ки хондагим Саргузашти Чиполлино ва Қасасул Анбиё. Фаҳмо. Ду филм. 22 пуля бессмертный. Законопослушный гражданин. Ду шуғли дӯстдошта ғайр аз реп иҷро кардан. Расомӣ Хуш. ва футбол. Бисёр хуб. Ду намуди мошин. Мерседес 124 Мерседес 124 ва Мерседес 124. ду намуди телефон. Айфон ва пеш биёка ҳурматиш кунем пеш мегардам Nokia. Nokia. Бисёр хуб. Ман ташаккур мегӯям барои барон. Саломат бошед. Замимаи хумо перевода бисёр замимаи хуб барои ирсол кардани маблағ барои наздикон ва ҳамзамон гузарондани аз кортҳои русӣ аз қабили Visa, Mastercard ё ин ки Мир ба дилхо корт. Ҳатто метавонед ба корти миллии Тоҷикистон ё ин ки баръакс гузаронед аз корти миллӣ ба кортҳои русӣ Visa, Mastercard ва Миру дигар махсусан замимаи хумо перевода. Як бор дигар такрор мекунам дар Play Market ва App Store ҳаст хумо перевода. метавонед ки худ озир скачат кунед. Сипос бепоям ки имрӯз вақт ҷудо кардед, моро ҳамроҳӣ кардед. Ман барои шумо муваффақиятхоҳон ҳастам. Истеъдод ин як чизи умумӣ аст. Меҳнат ин ба фикри шахси ман 70-80% машҳур шудану пулдор шудану дигар омилҳо ҳамаш аз меҳнат вобастагӣ дорад. ва имрӯз тавассути меҳнат, тавассути масалан фикрони, тавассути идея шумо тавонистед ки мақоми худро мобайни мухлисони худ, мобайни аудиторияи муайян ва мобайни масалан мардуми тоҷик пайдо кунед. ва имрӯз ҳамагон мешиносанд. Ман фикр мекунам ки аз ҳама чизи муҳим аст барои санъаткор, барои нафаре ки бо иҷодиёт машғул аст ки уро шиносанд, уро дӯст доранд, уро гӯш кунанд. Агар масалан тарона иҷро кунад эҷодкор вайро фақат худаш донаду 3-4 ҳамсояшу 3-4 дӯсташ, ин тамоман дигар масъала аст. ва вақте ки туро 1 нафар не 1000 нафар не 2000 нафар не 1 миллион нафар гӯш мекунанд, ин тамоман чизи дигар аст. Ман танҳо барои шумо муваффақият мехоҳам. Дигар ягон чиз гуфта наметавонам, зеро ки дигар ҳамашро худатон медонед. Раҳмати калон, раҳмат ки даъват карден. суханое ки шумо дар ҳаққи мо гуфтен, ҳамун суханҳоро шумо дар дувайнои хоҳонам ака пешравитонда
худованд аҳсари ҳама дасти кама набинен. Ташаккур. Раҳмат, Ташаккур. калом. Ин буд барномаи имшаб лайв. Меҳмони мо буданд Барон. Ва мехӯрем ҳафтаи оянда. Дар комментария нависед. Фақат бисёртар суханои нек. Раҳмат.